бесаводии ман сабаб шуд, ки ба фиребии террористон рафтам. Ба ман чӣ намерасид. Дар минтақаи Горск дар сохтмон кор мекардам, маоши хубе мегирифтам. Аммо ваъдаи аъзоёни ҳизби Наҳзати Исломӣ Ҷалолиддину Хабобро бовар кардам ва ба ин ҳизб байъат кардам. Онҳо маро фиреб доданд, ки ба ту кӯмак мекунем ва туро илм меомӯзем. Ба онҳо бовар кардам ва ба онҳо рафтам, аммо чанде пас худро дар пойгоҳи ҷангиёни террористии ҷамоати Ансуруллоҳи ҳизби Наҳзати Исломӣ дидам. Ба ҷои илмомӯзие, ки ваъда доданд, истифода бурдани яроқҳои гуногун аз ҷумла ПК, АК, Гранатомет, Норинҷак, ПМ омода ва истифода бурдани моводҳои таркандоро омӯхтанду барои таркиши иншоотҳо ва куштори одамон сафарбар карданд.